либоси мактабӣ дорои хусусияти хос буда дар инкишофу такмили тарбияи ахлоқӣ ва маънавии хонандагон ва ифтихори миллии онҳо нақши бузург мебозад. Бо наздик омадани соли нави хониши соли 2024-2025 масъалаи таъминоти хонандагон бо либоси ягона яке аз вазифаҳои муҳими волидайн ва кормандони соҳаи маориф ба ҳисоб меравад. Бо мақсади таъмин намудани толибилмони муассисаҳои таълимии миёнаи умумӣ, қаламрави ноҳияи Рӯшон бо либоси ягонаи мактабӣ бо ибтикори Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯшон ва шуъбаи маорифи ноҳия бори нахуст ярмарка фурӯши либосҳои мактабӣ ки истеҳсоли цехи дузандагии шеридӣ мебошанд ба роҳ монда шуд. Дар ярмарка либосҳои мактабӣ барои духтарон ва писарони синну соли гуногун бо интихоби васеъ ва қулай бо нархи нисбатан арзон пешниҳод гардида, сокинони ҷамоати маркази ноҳия ва дигар рӯстоҳо барои харид намудани либосҳои мактабӣ барои фарзандонашон ба нуқтаи фурӯш ҳозир шуданд. Маврид ба зикр аст ки ярмаркаи мазкур то 15 август идома ёфта, волидайн дар баробари дастрас намудани маҳсулоти тайёр ҳамчунин тибқи дархост низ метавонанд либоси мактабиро аз цехи дузандагии шеридин барои фарзандони худ бо нархи арзон дастрас намоянд. Истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ яке аз бахшҳои асосии саноат буда, рушди босуръати он ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар вилоят ва зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазири воридоти вазкунанда такони ҷиддӣ мебахшад. Аз ин рӯ соҳибкорони ватанӣ кӯшиш мекунанд маҳсулотро вобаста ба талаботи замон ва сифати баланд ба мизоҷон пешкаш намуда бо ҳамин васила ниёзи мардумро таъмин менамоянд. рӯзи сеюм аст ки бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рӯшон, Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, ҷамъияти дорои маслиҳати маҳдуди шеридин ва шуъбаи маориф дар ноҳияи Рӯшон дар аксар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ калонтарин ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ роҳандозӣ гардида шудааст ки имрӯз мизоҷон аз он хуб истифода бурда истодаанд ва ҳалакай 95% нақшаро мо яъне ки пур кардем, нақша яъне ки таъмин гардид ва имрӯз либосҳое ки дар цехи дузандагии шеридин яъне ки духта шуданд бо сифати аъло ва бо нархи дастрас ба мизоҷон пешкаш карда шуданд. Дар ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ намудҳои гуногуни либосҳо ки тибқи низомнома аз ҷониби Вазорати маориф ва илмии Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар гардиданд бо нархҳои нисбати бозор арзон ба фурӯш бароварда шуданд. Аҳолии маҳаллӣ ва волидон ба роҳ мондани ярмаркаи мазкурро дар ноҳияи Рӯшон тадбири муҳим ва саривақтӣ унвон намуда барои масъулон ҷиҳати таъмин намудани фарзандонашон бо либосҳои мактабӣ баландсифат ва нисбати нархи бозор арзон изҳори миннатдорӣ баён намуданд. ман аз номи волидайн барои ташкилкунандагони ярмаркаи либоси мактабӣ изҳори миннатдорӣ менамоям ки дар маҳалли зисти мо бе ягон саргардонӣ ва бо нархи дастрас ба кӯдакони худ мо либоси мактабиро харидорӣ мекунем. масъулини Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯшон ва шуъбаи маорифи ноҳия ният доранд ки ҷиҳати таъмин намудани толибилмон бо либосҳои ягонаи мактабӣ тамоми тадбирҳои судмандро амалӣ намуда дар ҳамкорӣ бо ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шеридин минбаъд чунин ярмаркаро дар муассисаҳои дигари ҳудуди ноҳия низ ба роҳ гузоранд.